рисолати мутахассисони маркази ташхисии минтақавии агентии стандартизатсия метрология сертификатсия ва нозироти савдои назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон дар ноҳияи шаҳри туз ки фаъолияти онҳо ноҳияҳои дӯсти қубодиён шаҳри туз ва носири хусравро фарогир мебошад. пеш аз ҳама пешгирии ворид шудани маҳсулоти пассифату ғайристандартӣ ба бозори истеъмолӣ, ҳимояи ҳуқуқи истеъмолкунандагон, риояи талаботи регламентҳои техникии ҷумҳурии тоҷикистон, мусоидат ба истеҳсоли молу маҳсулоти рақобатпазир ва бозгӯ ба талаботи ҷаҳони муосир мебошад. дар ин самт мутахассисони мақомоти тоҷик стандарт дар ноҳияҳои зикргардида корҳои фаҳмондадиҳӣ бурда варақаҳои иттилоотии тоҷик стандарт огоҳ мекунад, маҷаллаи стандарт ва сифат ва ҳафтаномаи стандартро дастраси истеҳсолотчиёни ватанӣ, фурӯшандаҳо ва истеъмолкунандагон мегардонад. дар асоси қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи санҷиши фаъолияти субъекти хоҷагидор марказ 158 та санҷиши нақшавӣ гузаронида аст ки аз онҳо 144 ҷаримаи маъмурӣ ҳамаи соҳибкорон ва фурӯшандагон кашида шудааст ки маблағи умумии он 72720 соминро ташкил медиҳад. бо мақомотҳои ҳифзи ҳуқуқ бошад 40 ҷарима ба маблағи 15720 сомонӣ татбиқ гардидааст. бо шарофати соҳибистиқлолии давлат, саъю талошҳои соҳибкорони ватанӣ дар ноҳияҳои дӯстӣ, қубодиён, шаҳри туз ва носири хусрав, марказҳои тиҷоратӣ, мағозаҳои замонавӣ, нуқтаҳои фурӯши судушворӣ бунёд гардида, сифати кору хидматрасонӣ дар ин марказҳо сол то сол беҳтар гардида истодааст. талаботи қонунҳои амалкунандаро мефаҳмонанд ва ба баландбардоштани сифати кору хидматрасонӣ, маърифати ҳуқуқии истеъмолкунандагону истеҳсолкунандагон ва фурӯшандаҳо заминаи боэътимод мегузоранд. имрӯз замон тақозо дорад ки ҳар ду тараф ҳуқуқҳои худро бишносанд ва поймол гардидани ҳуқуқи истеъмолкунандагон роҳ дода нашавад ва сатҳи маърифати ҳамагон боло бардошта шавад. соли 2024 соли маърифати ҳуқуқӣ эълон гардида низ ба ҳамин хотир мебошад. ҳадафи асоси мо ҳимояи ҳуқуқи истеъмолкунанда, тарзи дуруст ба фурӯш баровардани маҳсулот, сифати маҳсулот, бо ҳамин тариқ корҳои фаъолиятӣ мегзаронад. шароити кору хидматрасонӣ дар озмоишгоҳҳои маркази ташхисии минтақавии тоҷик стандарти шаҳри туз сол то сол беҳтар гардида, озмоишгоҳҳо бо дастгоҳу таҷҳизоти муосир ва мутахассисони баландихтисос таъмин шуданд. онҳо барои баландбардоштани маърифати худ аз рӯзномаю маҷаллаҳо ва китобҳои соҳавию дастурҳо ва дигар адабиёти зарурӣ истифода бурда савияи дониши хешро сайқал медиҳанд. шароити корӣ дар утоқҳои марказ низ зина ба зина беҳтар гардида, утоқҳои корӣ бо компютер ва дигар аёният таъмин шуданд. ин ба баландбардоштани сифати кор заминаи устувор мегузорад. дар 6 моҳи соли ҷорӣ мутахассисони шуъбаи баҳмиёрдории техникӣ ва стандартонӣ 13 адад назорати давлатӣ гузаронданд. аз ҳамин 13 ҳолат назорати давлатӣ гузаронда шуда дар 4 ҳолат камбудӣ ошкор карда шуда, мутобиқи кодекси ҳуқуқи маъмурӣ ба ҷарима кашида шуд. имрӯз ҷаҳони муосир тақозо дорад ки молу маҳсулоти босифату рақобатпазир ва бозгӯ ба талаботи бозори истеъмолӣ вориди бозор гардад. мутаассифона ҳанӯз ҳастанд баъзе фурӯшандаҳо ки талаботи сифат ва солимии истеъмолкунандаро сарфи назар намуда, маҳсулоти пассифату ғайристандартиро вориди бозори истеъмолӣ мегардонанд. вале ин аз назари мутахассисони мақомоти тоҷик стандарт пинҳон намемонад. бо мақсади таъмини бехатарии бозори истеъмолӣ, ҳимояи ҳуқуқи истеъмолкунандагон, маҳсулоти пассифат ва ғайристандартӣ аз муомилот боздошт гардида, намунаи маҳсулот ба озмоишгоҳи марказ барои дақиқ ташхис кардан пешниҳод мегардад. тибқи қарори ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон, лампаҳои тафсон аз муомилот боз дошта шуданд, аммо қисмате аз фурӯшандаҳо ҳанӯз ба фурӯши чунин лампаҳо машғуланд. дар баробари ин нӯшокиҳои спиртӣ ва равғанҳои растанӣ ба талабот ҷавобгӯ намуда аз муомилот гирифта шуда барои ташхис ба озмоишгоҳи ташхиси маҳсулоти хӯрока ва кишовардӣ пешниҳод гардида барои коркарди дубора баргардонида шуданд. вале қисми зиёди маҳсулоти қаннодӣ, нӯшобаҳо ки ба саломатии инсон хатар эҷод мекунанд, дар доираи меъёрҳои муқаррар гардида несту нобуд карда шуданд.
ҳар як истеъмолкунанда бояд ҳуқуқҳои худро шиносад ва аз фурӯшанда истеҳсолотчиёни ватанӣ сертификати мутобиқати маҳсулотро талаб намояд. ба ҳолати нигоҳдории маҳсулот, тамғагузорӣ, муҳлати барориш ва муҳлати истифодабарӣ ҷиддӣ таваҷҷӯҳ намояд. Саидзода Шералӣ, Шӯҳрати Шералӣ, Намозалӣ Эргаш, Ахбор.